давоми хониши бадеии романи замини падарон, қисми дуюм, боби нуҳум. Нусратхуҷа рӯзҳои дар сафар будани Диловар ба оилаи амаки Ҷамолбек хеле меҳрубон шуда монд. ҳар пагоҳӣ бо амаки Ҷамолбек гарму ҷӯшон вохӯриву пурсупос мекард. ба янгаи Хайригул ҳам агар рост ояд, ягон гапи нарми шӯхиомез гуфта дилашро ёфтанӣ мешуд. Зокирҷонро ҳар бор бинад навозиш карда, аз кисааш қанду қурс ё ин ки ягон бозича бароварда медод. бевақту барвақт агар амаки Ҷамолбек як даҳан раис биёед чой нӯшед гӯяд, бо ҳеҷ мулоҳиза ба хона даромада дар пешгаҳ чукка мезад. вай ҳатто ба амаки Ҷамолбек ваъда дод ки аспҳо аз сафар баргардонанд, ӯро боз аробакаш таъин мекунад. аз ин меҳрубониҳо ғайри чашмдошти Нусратхуҷа, ки пештар ба амаки Ҷамолбек чандон муносибати дуруст надошт, Мӯйсафед ва алалхусус янгаи Хайригул ба ҳар гумон мерафтанду вале ба раис маълум намекарданд. онҳо низ баръакс раисро аз хосташ зиёдтар меҳмоннавозӣ мекарданд. ҳамин ки раис ба хона омад, янгаи Хайригул чойро талхтар дам мекард ва амаки Ҷамолбек ӯро сарзанишкунон «Занак, ин қадар заҳр кардӣ ё ки боз талх кардӣ?» мегуфт. аммо янгаи Хайригул хандида ҷавоб медод ки «Якта чойи раисӣ кардам да». Нусратхуҷа аз ин гап мамнун шуда «Раҳмат янгаи Хайригул, зани асил ҳастед шумо», ё ин ки «Кам нашавед янгаи Хайригул» гуфта мемонд. лекин баъди рафтани раис зану шавҳар боз ба ҳамдигар саволомез нигоҳ мекарданду агар дар гирду атроф адолат ҷунбуҷул карда гашта бошад, маънидорона лаб газида аз пай кори худ мешуданд. шабонгаҳ ки бачаҳоро хоб мебурд, янгаи Хайригул оҳиста ба таги курпаи шавҳар медаромаду ҳарду пичироззанон гумонҳои худро муҳокима мекарданд. имшаб ҳам айнан ҳамин такрор шуд. кошки домод тезтар бармегашту амонаташро сиҳату саломат ба дасташ месупоридем, гап кушод янгаи Хайригул. ӯ амонаташ гуфта адолатро дар назар дошт. Диловар пеш аз сафар адолатро ба хонаи падараш оварда монда буд ва боиси ба гирди хонаи амаки Ҷамолбек ин қадар пашша шудани Нусратхуҷа низ ҳамин буд. раис бисёр мекӯшид ки худро ба даст гирад, вале наметавонист. адолатро ки дид, чашм намеканд. инро янгаи Хайригул, ки зани ҳассосе буд, борҳо ҳис карда ба шавҳараш гуфта буд. худи амаки Ҷамолбек ҳам инро кайҳо мушоҳида карда буду, лекин барои он ки занаш аз ҳад зиёд воҳима накунад, ба фикри вай розӣ намешуд. гумон аз имон ҷудо мекунад занак, мегуфт ӯ. адолат духтари вай барин. ман метарсам ки ин гурсӯхта Диловару Идрисро ба қасди бад ба сафар нафиристонда бошад, мегуфт янгаи Хайригул. не, барои муҳоҷиркашонӣ рафтани онҳо аниқ аст. ба ин шубҳа накун занак, гуфт амаки Ҷамолбек. хайр, агар муҳоҷиркашонӣ ҳамин қадар кори зарур бошад, барои чӣ худи раис нарафт? боз ба шубҳа мепурсид Хайригул. инашро ман намедонам занак, хаёлолуд ҷавоб дод амаки Ҷамолбек. ягон сабабаш будагист. албатта бегап нест, гуфт янгаи Хайригул ва лаҳзаи хомӯш монда, баъд боз ба воҳима пурсид. аброр дар куҷо бошад? амаки Ҷамолбекро номаълум ғанаб бурда будааст, ки бо шунидани номи Аброр тарсида чашм кушод. чӣ гуфтӣ? Аброр гуфтӣ? мепурсид ӯ. дили Мӯйсафед ҳоло губ-губ мезад. аброр ба сафар баромадани Диловару Идрисро медониста бошад? ин қадар ту аз Аброр метарсӣ? аз воҳимаи барзиёди занаш
ғаши мӯҷсафед омад. Аброр кайҳо нест шуда рафта буд ку? Ҳам ту ку? Гуфт янгаи Хайригул. Лекин ҳар вақт ки ман ба қамишзорҳои он тарафи канал нигоҳ кунам, ба назарам ҳамин хел менамояд, ки Аброр дар байни он қамишҳо пинҳон шуда адолатро мепояд. Ин гапи янгаи Хайригул ба шавҳараш тамоман сафсата менамуд. Хайр бас кун занак, гуфт ӯ бо дуруштӣ. Хоб кун, акнун пагоҳӣ барвақт мехезӣ. Аммо янгаи Хайригулро ҳанӯз хоб намебурд. ӯ ки мудом дар воҳима буд, махсусан шабҳо аз хобидан метарсид. Бинобар ин баъзан шавҳарашро низ қасдан ба гап мегирифт. то ки шаб Аброр ё ин ки касони дигар ногаҳон барои дуздида бурдани адолати вай ба хона дароянд, онҳо дар ғафлат намонанд. барои ҳамин зан боз чизе гуфта шавҳарашро ба гап гирифтанӣ буд, ки аз хонаи дигар садои хоболути Адолатро шунид. ваҳ, духтарам дар хобаш тарсида бедор шуд, ку гӯён модар саросима бархоста ба назди Адолат давид. Адолат нимхез шуда бо дастони ларзону тафсони худ аз гардани модар маҳкам оғош кард. оча, очаҷон, ман Диловарро хоб дидам. янгаи Хайригул дар торикӣ аз чашму рухсораи духтараш бусида, сари ӯро ба сандуқи синааш сахтакак фушурда, бо навозиш гуфт: ҳеҷ гап не, духтарам, келинчаки ёш шавҳарашро пазмон мешавад ва хоб мебинад. Адолат қиқир хандиду шармида бари курпаро барояш кашид. модару духтар ҳамин зал як лаҳза ба хаёлҳои худ дода шуда хомӯш монданд. сипас Адолат: оча, биё ҳамроҳ хоб мекунем, гӯён модарро ба паҳлӯи худ кашид. танҳо хоб кунам, фақат хобҳои ганда мебинам, гуфт ӯ шикоятомез. модар як дасташро аз болои Адолат дароз карда, болои Зокирҷони масти хобро бо курпа пӯшониду, сипас боз Адолатро оғӯш карда, ба болони ӯ сар гузошта гуфт: худоро шукр, ту танҳо нестӣ, духтарам. дар як паҳлӯят додаракат, дар паҳлӯи дигарат ман. дар он хона бошад, падарат хобидаанд. пагоҳ фардо шавҳарат ҳам омада мемонад, таскин медод ӯ. худи пагоҳ меояд? бо ноз пурсид Адолат. меояд, пагоҳ наояд, рӯзи дигар ҳатман меояд, гуфт модар. не, оча, бигӯ ки худи пагоҳ меояд. ман 2 рӯзи дигар тоқат надорам, гуфт Адолат ва аз гардани модараш фишурда. модар табассум карду гуфт: меояд, пагоҳ меояд. агар ту ҳозир нағзакак хоб кунӣ, пагоҳ меояд. ту механдӣ? намехоҳӣ ки Диловар пагоҳ ояд? бо итоб пурсид Адолат. барои чӣ? гуфт янгаи Хайригул боз табассум карда. ман ҳам мехоҳам, ки Диловар ҳарчи зудтар ояду ту хурсанд бошӣ. ин тавр бошад, гӯй ки пагоҳ ояд, худи пагоҳ ояд, талаб мекард Адолат. меояд, худи пагоҳ меояд. такрор карда модар ва аз пешонаи духтараш бусид. ана ҳамин тавр, раҳмат, очаҷон, гуфт Адолат хурсанд шуда ва модарро ба худ ҷавз карда. пагоҳӣ маро барвақт бедор кун, то ки ман пеш аз омадани Диловар капаи худамонро рӯбучин карда монам. сӯзании калонро ҳам ба ман деҳ, ман гирдогирди даруни капаро бо сӯзанӣ печонида хушрӯ мекунам. ба отаам гӯй, ки бурёи навхаридаашро ҳам ба ман диҳад. ман онро ба фарши капа мепартоям. сонитар Диловар ба шумо бурёи дигар харида медиҳад. майлаш, оча? хуб, гуфт модар аз нақшаҳои духтараш завқ бурда. майлат, очаат садқа, ҳар чиро хоҳӣ гирифта бар. ҳама чизи мо аз они ту. фақат ту хушбахт бошӣ, шуд. не, ба мо дигар чизи шумо дар кор нест, гуфт Адолат. бурё ва сӯзаниро диҳед, бас. дигар ҳама чизро мо худамон кор карда меёбем. Диловар биёяд, ман ҳам ба кор мебароям. дар хона танҳо дилгир мешавам. беҳтараш ҳар рӯз қатъи Диловар
ба саҳро меравем. Ин хел нагӯй, духтарам, насиҳат медод модар. Боз қаҳри шавҳарат наояд. Берӯзигии вай ҳеҷ кор накун, вай хафа мешавад. Хафа намешавад, бо дили пур гуфт Адолат. Ман ҳар чӣ хоҳам, вай не намегӯяд. Ба ҳар ҳол ба дили шавҳарат нигоҳ карда кор кун, гуфт янгаи Хайригул, ки аз бадрашкии мардон андеша мекард. Дили мард нозук мешавад. Дилаш як аз зан монад, ганда мешавад. вай ин хел нест оча. Акнун Адолат модарро таскин медод. Диловар ҷудоям нағз. Дили вай ҳаргиз аз ман намемонад. вай маро дӯст медорад. янгаи Хайригул дигар хомӯш зулфони чун абрешим мулоими духтарашро сила мекарду чашмонаш худ аз худ пӯшида мешуданд. ӯро, ки рӯзи дароз бо ташвишу гумонҳои ҳархела якдам наосуда хеле монда шуда буд, ҳоло хоб ғалаба мекард. Адолат дид, ки модар дар оғӯши ӯ мисли кӯдак чашм пӯшида ором мегирад, хомӯш монда, беихтиёр аз тиреза ба берун нигарист. дар берун шамоли сахт вазида, борони сел меборид. агар диловар дар роҳ бошад, хуб тар шудагист, аз дил гузаронид Адолат. кошки пагоҳ офтоб барояд. набошад, диловар либосҳои тарашро чӣ хел хушк мекунад. боз либоси тарро пӯшида касал нашавад. ӯро бо ҳамин хаёлот оҳиста оҳиста хоб мебурд. боби 10. пагоҳӣ Адолат аз хоб хиста дид, ки борон монда офтоб баромадааст. хайрият, гуфт ӯ худ ба худ хурсанд шуда. агар шаб либосҳои диловар дар борон тар шуда бошад ҳам, акнун зарар надорад. дар офтоб дарав хушк мешаванд. ӯ бо шавқ бархоста сӯзании калонро аз девори хона канда гирифту хуш рӯякак таҳ карда монд. баъд берун баромада бо шитоб дасту рӯяшро дар оби хунук шуста пок карду аз модараш буреро пурсид. ваҳ духтарам, гунаҳкорона гуфт модар. ман фаромӯш кардаам, аз отат напурсидаам. вай ба саҳро рафт. камтар сабр кунӣ, ба чойнӯшӣ меояд. не, ман ҳозир гирифта меравам, ранҷидаомез гуфт Адолат. очаат садқа, майлаш гир, гирифта бар, гуфт янгаи Хайригул ба дили духтараш рафта. ту хурсанд шавӣ, ману отаатам хурсанд. Адолат шодикунон ба хона даромада, аввал сӯзанӣ ва баъд бурёи ҳанӯз қаташ нокушодаро бардошта баромаду бе он ки ба модараш чизе гӯяд, ба сӯи капаи худ давид. рафтӣ? гуфт аз қафои ӯ янгаи Хайригул, ки ба сари дегдон нишаста ҷавотӣ мепӯхт. ҳа, ту ҳам биё оча, гуфт Адолат ва боз давон рафт. дар омадгоҳи капаро амаки Ҷамолбек чӯбу қамиш монда ва бо намади кӯҳна печонида бо арғамчин маҳкам баста буд. Адолат банди арғамчинро ҳарчанд зур занад, ки ба даст кушодан натавонист. баъд ба дандон кушодан хост, вале боз нашуд. келинчак оҷиз монда чӣ кор карданашро надониста меистод, ки дар рӯбарӯяш падараш пайдо шуд. ота, инро чӣ хел бастӣ? пурсид Адолат норозиёна. амаки Ҷамолбек ба кукулҳои парешон ва чеҳраи хундавида арахкардаи духтараш нигоҳ карду хандида, натавонистӣ гуфта пурсид. ин хелбандро ягон паҳлавон кушода наметавонад, гуфт Адолат. ана ҳамон паҳлавон мандия, духтарам. бо ғурур гуфт амаки Ҷамолбек ва бо дастҳои шахшулаш аз банди арғамчин гирифта, онро ду-се бор сах-сах кашида, худи арғамчинро салқутар карду баъд бандро хеле ба осонӣ кушод. ба паҳлавон буданам акнун қоил шудӣ? бо табассум пурсид ӯ. қоил шудам, гуфт Адолат ва дудаста ба намади даромадгоҳ часпид, ки бо зур канда гирад. аммо зураш намерасид. исто духтарам, гуфт амаки Ҷамолбек ва аз дасти духтараш дошта, дар зиндагӣ на ҳама кор бо зурӣ мешавад.
зури беҳуда миён мешиканад гуфтаанд. ин ҷо камтар фикр кардан дар кор. агар намадро сахт кашӣ медарад, лекин дари капа кушода намешавад. падар аз болову поин дастаст карда, аз ҳар ҷо бандҳои дигареро, ки намаду чӯбу қамишро ба девори капа мебастанд, ёфта, аз як сар ҳамаро кушода буд, ки даромадгоҳи капа низ ба осонӣ кушода шуд. акнун ба хона дароӣ мешавад, духтарам, гуфт падар. ман инро чунон баста будам, ки ягон дузд даромада натавонад. дузд дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Бо содадилӣ пурсид Адолат. ба ҳар ҳол дия, духтарам, гуфт падар, чӯбу қамишҳои даромадгоҳи капаро ба як су гирифта тоза карда. эҳтиёт нисфи ҳаёт гуфтаанд. падар хост, ки бурёро низ худаш ба даруни капа дароварда паҳн кунад, вале Адолат розӣ нашуд. не, худам сонитар медарорам, гуфт ӯ. шумо равед, чойатон хунук мешавад. Адолат ҳоло бисёр мехост, ки танҳо бошад, зеро ки ногаҳон сараш чарх зада, дилаш беҳузур шуд. ӯ намехост, ки аз ин ҳоли вай падараш огоҳ шавад. дирӯз очааш гуфт, ки ту сарторик шудаӣ, дар қадат бача дорӣ. барои ҳамин Адолат аз падар ҳиҷолат мекашид. падар ихтиёрат гуфту рафт. Адолат як лаҳза дар офтобаки форам болои намадчаи кӯҳна ба девори капа такя карда, чашмонашро нимпӯш карда нишаста буд, ки чархзании сараш монд ва дилашам дуруст шуд. аҷаб коре, бо тааҷҷубу шодӣ фикр мекард Адолат. ман инро ба Диловар чӣ хел карда мегӯям? вай чӣ мегуфта бошад? албатта шодӣ мекунад. охир акнун мо соҳиби фарзанд, яъне ки Диловар падару ман модар мешавем. фарзанд меваи инсон аст мегӯянд. инсони бефарзанд ба дарахти хушку бемева монанд аст. ин чӣ хел нағз! кош Диловар зудтар меомад. ман мехоҳам, ки вай худи ҳамин рӯз ояд. бале, худи ҳамин рӯз ва ҳамин соат. охир ман ҳоло капаро ақаллан рӯбучин накардаам ку. Диловар омада монад, чӣ мегӯяд? ман чӣ ин қадар хаёл карда мондаам? ӯ аз ҷои нишастааш ҷаста бархосту ба сӯи роҳи калони Қурғонтепа, ба роҳи омади Диловар нигоҳ кард. дар роҳ ягон ҷонзоте наменамуд. чаро имрӯз аз вай роҳ касе намегузарад? аз роҳ чашм наканда мегуфт Адолат. агар ҳеҷ кас рафтувой накунад, ин роҳ чӣ дар кор? не, хуб карданд, ки онро роҳ сохтанд. охир Диловар аз ҳамин роҳ меояд ку. майлаш, ман капаро рӯбучин мекунам, ба фарши он бурёи нав меандозам ва деворашро гирдогирд бо сӯзании гулдори зебо оро медиҳам. ҳамин хел хушрӯ мекунам, ки ба ту ҳамаи навдомудҳои дунё ва ба ман ҳамаи наварӯсони ҷаҳон ҳасад баранд. фақат ту зудтар ой, то ман капаро рӯбучин карда тайёр кунам. анамам ба ту бовар карда ба кор сар мекунам. аз дил мегузаронид Адолат. ҳамин тавр дар хаёлаш бо Диловар гуфтугӯ карда, аз вай қавл гирифта ба даруни капа даромад. даруни капа аз боронҳои баҳор заҳ кашида хеле сарди серун гашта буд, вале бо вуҷуди ҳамин деворҳои қамишини намноки он ба чашми Адолат хеле гарм ва чун қасрҳои зарини шоҳона зебо менамуд. бурёи намкашидаи рӯи фаршро ғундошта ба офтобрӯя бароварда партофту ҷорӯбро ба даст гирифт. оре, Адолат ҳоло ба он шоҳдухтари афсонавие монанд буд, ки капаи шавҳари дилхоҳашро аз қасри мармарини подшоҳ авлотар медонист. зиёда аз ин, ӯ ҳоло азм дошт, ки капаи харобу заҳкашидаро чунон зебо оро диҳад, ки ҳамаи навдомудҳои дунё ба Диловар ва ҳамаи наварӯсони ҷаҳон ба вай ҳасад баранд. Адолат ҳар ба гоҳӣ ба ҳар баҳона ба капаи худ рафта, онро бо умеди шояд имрӯз ояд, аз нав зебу оро медод ва рӯзи дароз борҳо ба баландии лаби ҷӯй баромада
ба роҳи Қурғонтепа соатҳо нигоҳ мекард. ниҳоят як бегоҳӣ пеш аз ғуруби офтоб дар роҳи калон сиёҳию сафедии бисёре намудор шуд. оча омаданд оча, беихтиёр фарёд кард Адолат ва давон рафта худро ба оғӯши модараш партофт. бале, дили интизори Адолат хато накарда буд. вай агарчи аз дур касеро шинохта наметавонист, лекин бовар дошт ки ҳоло Диловар бо муҳоҷирони бисёре меояд. хабари омадомади онҳо зуд ба тамоми қишлоқ паҳн шуда, ҳамаи хурду калон, зану мард, пиру ҷавон пешвоз баромаданд. дар байни пешвозгирандагон фақат Адолат наменамуд. янгаи Хайригул ба вай маслиҳат дод ки оромакак ба хонаи худаш рафта шавҳарашро мунтазир бошад, зеро ки дар байни халоиқ ба гардани шавҳар овезон шудани арӯси нав айб мешавад. Адолат ноилоҷ аз рӯи ин маслиҳат ба назди капааш рафта истод, лекин дили ӯ бесаброна губ-губ мезад ва ҳолати Адолат чунон буд ки агар Диловар боз каме дер кунад, вай беҳуш шуда аз по меафтод. бадии кор дар он буд ки ӯ ҳатто аз дур бошад ҳам Диловарро як назар дида наметавонист, зеро ки гирди ваю ҳамроҳонашро аҳли қишлоқ чун девор печонида гирифта буданд ва гӯё бар қасди Адолат аз он ҳалқа касеро баромаданӣ намемонданд. Адолат аз бесабрӣ оқибат ба ин қарор омад ки ҳарчи бодобод гуфта мераваду худро ба он ҳалқа мезанад ва аз байни издиҳом Диловари худашро кашида мебарорад. ӯ бо ҳамин ният чанд қадам пеш рафт. ногаҳон дид ки Диловар лаҷоми аспро ба дасти касе дода аз он ҳалқаи издиҳом берун меояд. Адолат дигар на пеш рафтанашро медонисту на ба қафо баргаштанашро. ӯ ҳамин тавр дар мобайни роҳи капаву сӯи шавҳар саргаранг меистод ки Диловар расида омада ӯро оғӯш кард ва озод бардошта лабони сӯзонашро ба лабони лолу беҳоли Адолат гузошт. ман туро ёд кардам, азизам, ман туро ёд кардам, пичиро занон дар паси гӯши Адолат такрор мекард Диловар. вале Адолатро ҳоло гӯё хоб бурда буд. мадори ҳарф задану арзи ҳол надошт. Диловар ӯро ба даруни қамишкапа дароварда, рӯи курпаву болишти худаш тахт карда партофтааш беозор хобониду арақи пешонаашро пок карда гуфт: ҳозир мегузарад ҷонакам, камтар осуда хоб кунӣ, дуруст мешавӣ. Адолат хуморашро нимкушода ба чеҳраи Диловар чашм духта табассум намуд. баъд бо кафи гармаш рухсорҳои серриши дурушти шавҳарашро бо навозиш сила карда гуфт: чанд рӯз боз сарам гоҳ-гоҳ чарх мезанаду дилам беҳузур мешавад. Диловар дасти мулоим ва гарми занашро оҳиста фушурда ба чашмони хумори бусаталаби ӯ як лаҳза мафтун шуда нигоҳ карду муборак бошад гуфт. дастони Адолат ба гардани шавҳар дароз шуданд ва сари Диловар итоаткорона хам гашт. шавҳари хушбахт аз чашму абрувони занаш гарм бусиду баъд дар паҳлӯяш дароз хобида ӯро ба оғӯшаш кашид. Адолат аз зурии ҳаяҷон ҳашҳашкунон нафас мегирифт ва лабони сергӯшту тафсонаш ҳарисона даҳони Диловарро меҷустанд. дар ин фурсат барои онҳо дигар одаму олам вуҷуд надошт. аммо ин хеле фурсати кӯтоҳе буд. чӣ илоҷ ки ташвиши ҳаёт ҳамеша ошиқонро дар лаҳзаҳои ширин аз ҳам ҷудо мекунанд. Диловарро аз берун овози марде ҷеғ зад. акаи Идрис кӯ? Гуфт Адолат овозро шинохта. ҳозир мебароям, ҷавоб дод Диловар ба Идрис ва зуд ба хотираш расид ки рафта мардуми муҳоҷирро ҷобаҷо бояд кунад.
барои онҳо хӯрок муҳайё кардан зарур аст. онҳо чӣ гумон мекунанд? Диловар моро ташвиқот карда ба ин биёбон оварду худаш ба бағали занаш даромада хоб рафт нагӯянд? Вале адолат намегузошт ки ӯ бархезад. сар деҳ ҷонам, мардум маро интизоранд, мегуфт Диловар. ман чӣ? бо алам пурсид Адолат. ман туро чӣ қадар интизор шудам? бигзор акнун мардум ҳам камтар интизор шаванд. ҳоло ту аз они ман ҳастӣ ва ман туро ба касе намедиҳам. аз гардани шавҳараш маҳкамтар оғӯш кард ӯ. Адолат ранҷида гуфт Диловар. ту чӣ кор карда истодаӣ? маро дар назди мардум шармсор мекунӣ? ҳа, туро шармсор мекунам. ба ҳама овоза мекунам ки ин мардак ҳамин хел зани ҷавони нозанинашро ҳар рӯз танҳо партофта мегурезад. шӯхӣ накун Адолат, гуфт Диловар қатъӣ. биёмон ман равам. рав, рафтан гир, гуфт зан бо қаҳр худро аз оғӯши шавҳараш берун кашида. ман ба ту дар кор нестам. ман ба ту бори гарон шудаам. ту ҳатто саҳрии якуми баъди туямон корро баҳона карда хеста ба саҳро рафта будӣ. боз баҳона ёфта ба кӯҳистон гурехтӣ. ҳоло боз мардумро баҳона карда аз ман мегурезӣ. ман дигар ба ягон гапи ту бовар намекунам. Адолат худро рӯйнокӣ ба ҷойгоҳ партофта фиқ-фиқ ба гирья даромад. Диловар хост ӯро таскин дода осуда кунад. фаҳмонданӣ шуд ки хулосаҳои занаш дуруст нест. вай Адолатро аз сидқи дил бо тамоми вуҷудаш дӯст медорад. лекин ҳоло ба назди мардум рафтанаш зарур аст. вале Адолат суханони ӯро дигар гӯш намекард. ҳеҷ чизро фаҳмидан намехост ва аз аввала бештар мегирист. Диловар ноилоҷ занро ба ҳоли худ гузошта берун баромад.